ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. дӯстони азиз, бародарои қадрдон, якду мавзӯъда мехоҳам суҳбат кунам. Анаи Toyota Highlander, анаи Toyota бародаро фурӯшияй соҳибаш ба ман занг зад ки бародар ами Toyota-ро ма мефурӯшум. Toyota дар соҳибаш дар Москваю, Toyota дар Душанбе. Нафароне ки агар дар Москва ягон мошин дошта бошанд, бартира мешава, яъне адмен таварам карда мешава ин мошин. Мақсад мошин дар ҳолати хубай. Ина суратошо дидестин. Ина бародарои азиз, айни ҳол мошин дар ҳами шаҳри Душанбе дар ҳам дuri гаражаш маҳкам карда, яъне мада барномаро гирифта роҳӣ карданд. Ва агар ки мошини шумо қимат боша, ин бародари мо болошта пул метаҳ шумода. Хай бартер, мақсад ки маслиҳат мекунед. Ина рақамошон ҳаст, ина рақамои WhatsApp-шон ҳам ҳаст. Марҳамат занг бизанед ё ин ки WhatsApp-да бинависед. Ина мошин дар ҳолати хубай бародарои азиз. Фақат ай шумо занг задан маслиҳат пурсидан нафароне ки мошин мехоҳанд ки ҳай кунанд, ина мошина ман ба шумо тавсия метавонам бародарои азиз. Мошини хубай Toyota. Ина бародаро барои одамое ки ҳами тарафи Кӯҳистону ё ки ҳами кӯҳ теппа ва алоқа нағз мебинанд ки ҳай кунанд, ин ҳами чиста барои ҳамон бародаро. Ина бародаро занг бизанед, маслиҳат кунед. Бо як бори дига мегӯям ки мошин дар Тоҷикистон ай, соҳибаш дар Москва. Занг бизанед, маслиҳат кунед, адмен таварам карда мешавад. боқӣ сарбаланду хонобод бошед. Худованд ёру мададгортон. бозам дуо мекунем ки худованд давлати дунёро дар тори сари ҳама мо миллати тоҷик барезонад. ва дар охир чӣ гуфтанем? Ширкати Муҳиддина ба ҳамаи шумо тавсия метавонам. Офисон метро водни стадион дай барои гузаштани границаи ширкати Муҳиддин. бозам барои бародарои ғариб ман тавсия метавонам ширкати Муҳиддина ё ки офисон биёянд, офисон метро водни стадион дай. худованд ёру мададгори ҳамамон. зиндаву сарбаланд бошед. ай шумо танҳо занг задан, ай мо ба шумо маслиҳат додан. худованд ёру мададгортон.